салому алейкум бародарои азиз. Як чино гуфтан ҳамона ки мо ба хеле киногарӣ надорем. Ҳамара қати ҳамягем, ҳамкорем. Гуфта ягон авиакаса ва ягон чине имрӯз ина Маъруфҷон мебинед. Иншоалло мо ҳаракат мекунем лӯббои авиакаса қати ҳамкорӣ кунем. Лӯббоиш қати рекламаш мекунем. Лӯббоиш қати касе ки мақсад касе ки дилаш мехоҳад як ҷое бихара. И худованд ризқи ҳар як бандаро худаш метия. Барои бародарои азиз ногуфта намемона. Инамҷа авиакасаи маъруф менависам, авиакаса маъруф менависам, номерои и мешава ва инҷа номерои худам мешава. Бародарои азиз, билето электрони меа. Билетои мо электрония ба тамоми дунё. Хоҳед агар коғазӣ ам дорем, мақсад мегам мода коғаз дар корай. Коғазишам бе ягон ташвиш, бе ягон додатон метонем. Бародарои азиз, ҳозир як 4 сухани дига Маъруфҷон мега бо далши гап мезанем. Салому алейкум бародаро, айни ҳол маро тамошо мекунед, яъне бародарони семья, шумо семья. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон, лайкора мемонем, подписатсия мекунем. Шумо ягон каса бахилӣ надорем ва кина ҳам надорем. Ҳамада пешравӣ мехоҳем. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон. ана бародари азиз, барои ҳамин қайл илтимос биё хотири ҳамин ҳамкорӣ, хотири тоҷик будан монам касе тоҷикай лайк намемонӣ, значи ту тоҷик буданда нишон наметӣ. Ин видеоро диди ҳатман медрои дар инҷа лайк мемонӣ, ҳатман дар комментари фикрата менависӣ ва падилитса мекунӣ ки як бародари ту дар хонаш дега намедонад билета чӣ хел бигира ё документ надора, мақсад документ надорӣ ки намедонӣ ки ту чӣ хели мақсад биёи ай хона биброи барои ба уҷра мақсад милиса дигаву туда суда дар кор нест, бро омадани ту шарт нест ту биёй бихези авиакаса брай дига ҷо брай. Ина номеро занг мезанӣ, дар WhatsApp мо паспорта роҳӣ мекунӣ, билети электронӣ ба тамоми дунё аст. Фарқи нест ай Тоҷикистон миё, ай Узбекистон миё, Америка миё, Англия миё, Франсия миё, фарқият нест бародари азиз. Дар WhatsApp мо занг мезанен, мо ҳаракат мекунем билетои шуморо дастрас кунем. Фарқ надорад бародари азиз. Мада занг биза, агар ягон рубл қимат боша, ида занг биза. Нигоҳ кунед кадом мемонда арзона. Аяму бигиред, чанд қа арзона. Ман медонам барои шумо хубе ки дар Москва 1 рубл ёфтанаш қинай. Бародар ман медонам азобай қинай ҳаракат мекунен. Барои бародари азиз, ҳар ди номероро занг мезанем ва билето мақсад тамоми дунё электрони дорем. Маруко ягон сухани гап гӯ ба хайрхиш кунем. ҳазор раҳмат барои дастгириётон як бори дигар. Фақат шумо як хоҳиш ки фақат лайк, подписатсия ва комментари ягон фикр, ягон сухан дар вай карда бошем. Бубахшем бахшиш, яъне чӣ бигем? Ҷашо мебинем мефартида. Не, ма ягон видео ман намебарам. Ман чиста тоҷикӣ мекунам мемонам. Ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Зинда обод бошен. Как гасекда Тоҷикистон ба пеш. Обод бошен.